Ҳоло риштаи сухан ба Илҳомҷон Ёқубов, раиси Ассотсиатсияи муҳоҷирони Осиёи Марказӣ. Марҳамат. Ба номи Худованди бахшандаю меҳрубон, бо арзи адаб ва камоли эҳтиром, ассалому алайкум, бародарони азиз, хоҳарони гиромӣ, падарон, модарон ва ҳамватанони гиромӣ. Пеш аз ҳама ба он нафароне, ки ин ҳамоиши бузург ва ҳамоиши муҳтарамро баргузор карданд ва ҳамаи мо тоҷикистониёнро даъват карданд, арзи ташаккур мекунам. Албатта, ман ҳам мисли дигар бародарони азиз мехостам чанд нуқтаи худ дар бораи ин мавзӯе, ки матраҳ шуда истодааст, бигӯям. Воқеан, Тоҷикистон пас аз имзои созишномаи сулҳ ва ризояти миллӣ, ба охир расонидани кори комиссияи оштии миллӣ, дорои суботи сиёсӣ ва сулҳи комил қарор дошт. Сулҳ ба маънои он буд, ки ҳар яки мо аз як гиребон сар бароварда ватани азизамонро обод мекунемро дошт ва ҳеҷ кас ҳаққу ҳуқуқ ва афзалият дода нашуда буд, ки аз ин моли миллат сӯистифода барад. Дастрасӣ ба маънавиёт, дастрасӣ ба моддиёт, таъриху бойгонии миллат, ҷузу томи ҷомеа бояд ҳама баробар мебуданд. Ин миллат ва мардум бовар дошт, ки кишвар ба яке аз кишварҳои обод, мардумсолор, ҳуқуқмеҳвар, дорои интихоботи озод, дорои матбуоти озод ва аз ҳама муҳим қонунмеҳвар мешавад. Вале дар ҳақиқатан ҳукумати феълӣ ҳамрӯза шанси таърихӣ дошт, ки кишварро ба яке аз кишварҳои босубот, ба яке аз кишварҳои мардумсолор ва аз ҳама болотар бо риоя ба ҳуқуқи шаҳрвандон ва натиҷаи ин созишномаи сулҳро ба ҷаҳон муаррифӣ кунанд, ба дунё муаррифӣ кунанд. Вале боиси афсӯс аст, ки бо мурури замон ҳукумати феълӣ ин шанси таърихӣ ва фурсати тиллоиро аз даст додааст ва бо мурури замон ба як кишвари худкома ва ноком табдил ёфтааст. Шумо метавонед, ҳар кас метавонад, созмонҳои ҳуқуқӣ, дигар исследовател, яъне ки экспертҳое, ки дар бораи Тоҷикистон менависад, ин гузоришро бихонад. Воқеан, коҳи кӯҳнаро чунон бод доданд, ки чангаш ба осмон печиду ғубораш ваҳдатро аз байн бурд. Кишвари мо Тоҷикистон шояд дар ҳоли ҳозир як амният ва оромии нисбии вақтинча дошта бошад, ки бо тарсондани мардуми худ, бо тарсондани мардуми хеш ба даст овардааст. Вале комилан ман хоҳам гуфт, ки ваҳдат, иттиҳод, ҳамгироӣ, ҳамдилӣ вуҷуд надорад. Чаро? Агар воқеан мо ваҳдат медоштем, воқеан мо иттиҳод медоштему ҳамдилӣ медоштем, бояд ки кишвар рушд ва пешрафт мекард. Мардум фавҷ фавҷ аз ин кишвари пешрафтаву аз ин кишвари ваҳдатзо, аз ин кишвари сулҳ намегурехт. Ва ё бо гуфти мақомот, ки Тоҷикистонро ба як ҷаннати рӯи замин ташбеҳ медиҳанд, мардум намегурехт. Агар воқеан мо ваҳдат медоштем, агар воқеан ваҳдати миллӣ медоштему ҳамдилию ҳамгироӣ медоштем ва рушду пешрафт медоштем, ин мушкилотҳои умуммилливу нигаронкунандае, ки хоси тамоми мардум аст, ба вуҷуд намеомад. Мо мушкилоти бекорӣ дорем, ки хоси сокинони тамоми кишвар аст. Мо мушкилоти коррупсионии фасод дорем, ки хоси тамоми миллат аст, решаву патакрешаш дар тамоми ниҳодҳо реша давондааст. Агар шумо, аксари мансабдорони мо олуда ба даст фасод доранд, агар шумо дасташро мебуред, бо як узви дигараш фасод мекунад. Воқеан, мо болотар аз ин мушкилоти муҳоҷиринро дорем, ки ба як мушкилоти фаромиллӣ табдил ёфтааст. Агар воқеан мо ваҳдату ҳамгироию ҳамдилӣ медоштем, ин мушкилотҳои умуммилливу нигаронкунанда ва хоси тамоми сокинон бурӯз намекард. Шумо ҳеҷ кишвареро пайдо нахоҳед кард, ки дар баробари ваҳдат доштан, дар баробари рушду пешрафт доштан, дар баробари иттиҳод доштан ин мушкилотҳои умуммиллӣ дошта бошад. Бале, шояд дар як кишварҳо бошад, вале ин мушкилотҳо теъдоди майдии хоси сокинон аст, на як мушкилоти умуммиллию фарогиру хоси тамоми сокинони кишвараш бошад. Барои ҳамин воқеан агар мо кишваре ки ваҳдат дорад, як нафар ҳам маҳбуси сиёсӣ надорад, инсонҳоро барои андешии солим, барои андешии сиёсӣ, барои фикрҳои динӣ ё андешаҳои динӣ зиндон намекунанд. Мо ҳазорҳо муҳоҷирон, ҳазорҳо маҳбусони сиёсӣ дорем. Онҳо ҳеҷ гуноҳ надоранд, танҳо ба хотири ҳимояи ҳамин ваҳдату сулҳ, танҳо ба хотири андешии солим ва дигар андешӣ имрӯз дар зиндон қарор гирифтаанд. Кишваре ки ваҳдат дорад, муҳоҷири сиёсӣ надорад. Мо ҳазорҳо ҳазор, даҳҳо ҳазор муҳоҷири сиёсӣ дорем ва он ниҳоде ки мақоми паноҳандаро медиҳад, вақте як тоҷик муроҷиат мекунад, ки то як мақоми сиёсиро, паноҳандаи сиёсиро касб кунад, он мақомотҳо мақомотҳои бефаҳм ё он кормандоне ки дар ин мақомот кор мекунад, шахсиҳои зирак ҳастанд, боақл ҳастанд. Онҳо вақте ки арзи шуморо мешунавад ва вазъи феълии сиёсиро медонад, агар камтарин далел пайдо мекунад, ки воқеан кишвари мо кишвари адолат аст, кишвари босубот аст ва вазъи феълиаш дорои суботи сиёсӣ дорад, ҳатман ин тоҷикро ба кишвараш гусел мекунад. Нигоҳ кунед, ки ҳазорҳо ҳазор тоҷик имрӯз паноҳандаи сиёсиро касб кардааст. Ин худаш нишонаи беҳтарин, шояд нишонае бошад, ки имрӯз аз вазъи феълии кишвар намоиш дода шудааст. Кишваре ки дар як кишваре ки агар як нафар 20 солу 25 солу 30 сол роҳбари давлат бошад, дар он кишвар ҳеҷ гоҳ иттиҳоду ваҳдат намешавад. Ин ҳарфи ман нест, ин ҳарфи таърих аст ва таърих ҳам исбот кардааст. Ба таври мисол, Зайналобидин Бен Али раҳбари беш аз 25 солаи кишвари Тунис буд. Ӯ, агар хато накунам, соли 2009 дар интихоботи президентии навбатӣ номзадии худро гузошт ва бо гӯё раъи 90 фоизаи мардум боз ҳам раҳбари давлат интихоб шуд ва паёме барои мардум дохили хориҷ фиристод, ки гӯё ин кишвар ваҳдат дорад, ваҳдати мардумӣ дорад. Вале дере нагузашта, шояд як сол, шояд чанде бештар аз як сол, боз ҳамун мардум ӯро сарнагун карданд. Муаммар Қаддофӣ, Роберт Мугамбе, Ҳусни Муборак ва он шахсҳои дигаре, ки 40 солу 50 солу 30 сол раҳбари кишвар ҳастанд ва фикр мекунанд, ки мардум онро дӯст медорад ва ваҳдати комил дар кишвараш дорад, ҳамон мардум бо ӯро сарнагун карданд, ки худро ҳар чи ҳар чиз меноманд. Агар ваҳдат мехостанд ва манфиати ваҳдатро аз манфиати шахсии худ боло медоштанд, воқеан аввалин коре ки мекарданд, бояд эҳтиром ва риояи ҳуқуқи шаҳрвандони худро мекарданд, интихоботҳои озод баргузор мекарданд ва аз 7 солу 8 сол дигар ин марзро убур намекарданд, воқеан агар ваҳдатро мехостанд. Вале шарти ваҳдат ин аст, ки риоя ба ҳуқуқи шаҳрвандони худ аст. Ҳар касе ки, ҳар кишваре ки риояи ҳуқуқи шаҳрвандони худро мекунад ва интихоботҳои озод дорад ва қонунмеҳвар асту қонунро итоат мекунад, арзишҳоро дар ҳар кишваре ки поймол кард, дар он кишвар ҳеҷ гоҳ ваҳдату иттиҳод нахоҳад буд. Ман ба ҳукуматдорони имрӯзаи худ муроҷиат мекунам, ки агар воқеан шумо ваҳдатро мехоҳед, пешрафти кишварро мехоҳед, ободию оромии кишварро мехоҳед, пеш аз ҳама риояи ҳуқуқи инсонҳо ва шаҳрванди худро кунед. Ин зиндониҳои сиёсӣ ки ҳазорҳо нафар ҳастанд, онҳо бегуноҳ ҳастанд, онҳоро озод кунед ва қонуни худро, қонуни кишварро, сарқонунро итоат кунед. Ин аст як хоҳиши як шаҳрванди Тоҷикистон. Шояд ин хоҳиши миллионҳо нафар, шояд хоҳиши ҳамаи шумо бошад. Ин хоҳишро мо гуфтем ва мехостам як нуқтае аз ҷониби худам ба андешаи худам хеле муҳим аст, инро барои шумо, барои он ки аз ин минбар истифода барам, зеро раҳбарони аҳзоби сиёсӣ, ҷунбишҳову ҳаракатҳо дар ин ҷо вуҷуд доранд ва ин паёмро ҳам ба ҳамон аҳзоби сиёсӣ ки дар кишвар ҳастанд мехостам бирасонам. Мехостам дар бораи як мушкилоте гап занам ки ин мушкилот мушкилоти чӣ хеле гуфтем умумимиллӣ асту нигаронкунанда аст, ба як мушкилоти фоҷиа табдил ёфтааст. Ин мушкилот мушкилоти муҳоҷирин аст. Имрӯз натиҷаи муҳоҷирати тоҷик ки раванди маҷбуриро касб кардааст, аз натиҷаи ҷанг бадтар аст. Агар натиҷаи як ҷанг ин талафоти инсонӣ бошад, талафоти ҷонӣ бошад, маъюбу захмӣ шудани шаҳрвандон бошад, инсонҳо бошад, бехонаву дар мондани инсонҳо бошад, пош шудани оилаҳо бошад, бешавҳар мондани занҳо бошад, беному гумном шудани шаҳрвандо бошад, айнан ҳамин натиҷаро муҳоҷирати тоҷик дода истодааст. Шумо бубинед ки дар як сол мо тақрибан 2000 муҳоҷирине ки берун аз кишвар фаъолият мекунанд, ҷони худро аз даст медиҳанд. Даҳҳо ҳазор маъюбу захмиву бемор ба ватан бармегардад. Кӯдакҳо ятим мемонанд. Агар дар ин 25 соли муҳоҷират шумо бубинед, як омори миёнае ки гиред ки имрӯз афсӯс ки ягон омор вуҷуд надорад, чун ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба он эътибор нахоҳад дод, надода то имрӯз. Мо намедонем ки дар ин 25 сол чандин ҳазор шаҳрвандони мо талафот додааст, талафоти ҷонӣ додааст, ҳалок шудааст. Агар мо ба таври худ мо фикр кунем ва як омори нигоҳ кунем, тақрибан шояд беш аз 50 ҳазор муҳоҷирони мо дар берун аз ватан, дар муҳоҷират, дар кору фаъолият, дар кору фаъолияти худ ҷони худро додааст. Агар бо ҳамин аҳволу минҳол муҳоҷири тоҷик давом ёбад, баъд аз 10 сол натиҷаи муҳоҷири тоҷик аз натиҷаи ҷанги шаҳрвандии тоҷикон ки имрӯз мо баҳс дорему гап дорем, бадтар хоҳад буд. Ва баъд аз 10 сол боз дар ин ҷо дар Тоҷикистон аст, дар як кишвари дигар аст, мешинем, боиси афсӯс мехӯрем ки ин муҳоҷироро наҷот надода тонистем. Бояд ҳамаи мо, чӣ ҳукумат бошад, чӣ аҳзоби сиёсӣ бошад, ман хоҳиш мекунам ки як барномаи фарогир дар бораи баргардондани он муҳоҷирин карда шавад. Ҳадди ақал мо пешниҳод кардем ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ки инъикоси зиндагии мардуми муҳоҷирро нишон диҳад, то мардум ба муҳоҷират наравад. Баҳри ин ман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ҳадди ақал имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасаллият барои ҳалокшудагон намегӯяд. Аҳзоби сиёсӣ, ҷунбишҳо бояд ба муҳоҷирине ки ҳалок мешаванд тасаллият бигӯяд ва як барномаи фарогир байни инҳо бошад, муҳоҷирин баргарданд ва мо ин миллат, миллати тоҷикро аз ҳам аз муҳоҷират наҷот диҳем ва худи миллатро ҳам наҷот диҳем ки то 10 солҳои оянда пушаймонӣ нашавем, пушаймонӣ накунем. Ташаккури зиёд. Шояд ман аз меъёр бештар гап задам ва барои ҳамаи шумо барори кор ва шарафмандию далермандӣ орзумандам. Саломат бошед.